қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. ишқи шоҳ ба каниз. подшоҳе барои шикор равонаи саҳро шуд. дар роҳ ба канизи зеборӯе бархӯрд ва дар ҳамон нигоҳи нахуст дилбохтаи ӯ шуд. канизро шоҳ бо баҳои ғизоф харид ва ба қасри хеш овард. аммо дере напоид, ки каниз сахт бемору ранҷур гашт ва подшоҳ дар андӯҳи ҷонсӯз ғарқ шуд. табибони бисёре ба болинаш оварданд, аммо муолиҷату дармон суде намебахшид. подшоҳ ноумед аз муолиҷаи табибон рӯ ба сӯи худо овард. фаровон ашк рехт ва дуову ниёиши бисёре кард ва аз он бахшоишгари меҳрубон шифои канизро талаб менамуд. дар ин ҳол хоб ӯро даррабуд. дар хоб пиреро дид, ки ӯро мужда дод, ки дуоят ба иҷобат расид. табибе тезҳуш назди ту ояд ва канизро дармон намояд. подшоҳ бедор шуд ва бесаброна вуруди табиби мавъудро интизор мекашид. чанде нагузашт, ки табиб омад ва подшоҳ худ ба пешвози вай шитофт. қиссаро барои табиб боз гуфт ва ӯро бар болини каниз бурд. табиб пас аз андак муоинае дарёфт, ки дарди каниз дарди ишқ аст. аз подшоҳ хост, ки хонаро хилват кунад. чунин карданд ва дар хона ҷуз табибу бемор касе намонд. он гоҳ табиб даст бар набзи каниз ниҳода буд ва аз ситамҳои рӯзгор мепурсид. табиб ба тариқи достон ҳоли дӯстони канизакро ҷӯё мешуд ва ӯ ошкоро моҷароҳои зиндагонияш, хона, арбобон ва ҳамшаҳрионашро ба ҳаким боз мегуфт. ҳаким ба қиссаҳои ӯ гӯш медод ва набзи ӯро месанҷид, то бидонад аз шунидани номи чӣ касе табиши набзи ӯ шиддат меёбад. то ин ки ба Самарқанд расид. табиб донист, ки канизак ошиқи заргари самарқандист. моҷароро барои шоҳ бозгуфт. шоҳ аз табиб роҳи дармон хост. табиб гуфт: ба ҳар қимате заргарро назди худ биёред. шоҳ бо фиреб ва сарфи динорҳои фаровон саранҷом маъшуқи канизро назди худ овард ва ӯро заргари махсуси худ кард. пас аз муддате табиб аз шоҳ хост, ки канизро ба ақди заргар дароварад. шоҳ чунин кард. каниз, ки ба висоли маъшуқ расида буд, ба зудӣ беҳбуд ёфт. он гоҳ табиб найранге зад ва заргарро масмум сохт. заргар бемору зардчеҳра шуд ва зебоиву таровати хешро аз даст дидод. каниз кам кам ба ӯ бемеҳр гашт ва оташи ишқаш фурӯ рехт. ва ин ҳикоят ишқҳои ҷисмониву шаҳвонист, ки ба обе меояду ба боде меравад ва ҳаргиз пойдор намонад. бо ин чораҷӯии табиб каниз дармон ёфт ва ишқи заргар аз дилаш берун шуд ва подшоҳ ба мақсуди худ расид ва ғами дил берун ронд.